Салому алейкум, бародаро, созем, хубе, саломатитон хубе, корборотон нағза. Бародаро, ҳамин конкурс худаш як кори шайтон аст. Ман худам ҳамин аз соли 2016 бозӣ мекунам. Ай ҳама ҳамин конкурскуно тахминан билет гирифтагиам. Шояд нест, номшона подряд ҳоли бигирам. Имино яки и бозира бисёрш мега честный, ман честный гии бозиша надидам. Ягон бор набридам. Барои ҳамон агар биридям, ин кор ҳаром ай, накунед, аввалаш бозӣ накунед, тавсиятон наметам. Барои кори шайтон ман худам ки кардам, ҳамин кор дар рафтам. Чанд сола сума ман бой додаги ман медиҳам. Бародаро, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, нагирем билет. Иминои ҳамин Муҳаммад ТВ, Баха ТВ ё бо вообще гарени бадан. Рақами шайтони машине ки рақами як Муҳаммад ТВ ша, рақами душ Беха ТВ ша. Ё ҳардушон я мошенник ан. Ман ҳаршон билет гирифтам. Ини парти инаи Муҳаммад ТВш ҳаром бозиша нагзарон. Бозии коттеҷ Тарзан монда буд, панҷта мошин, 1,5 миллиона хона, 5 миллиона буд, 1,5 миллиона буд. Коттеҷ мондагӣ буд, коттеҷи Тарзан. Нагзарондаш. Ё як шайтони машин, ман ҳамаи конкурскунора дар назар надорам. Инои ҳардиам ё мошенник анд. Барои ман ҳамаш билет гирифтагиам, бозиҳошона гузарондам. Ана Муҳаммад ТВш ай ҳамон вақте ки ман билет гирифтагиам, 100 дона билет гирифтагиам, ҳарҷо ҳарҷо гирифтагиам, мақсад аввали бозӣ, мобайни бозӣ, охири бозӣ, 90-та ё 100-та билет гирифтагиам. Не ки то ҳозир ҳамон одам бозиш стоп шудагиай. Не ки бозира нагзарон. Ба ҳамин ман хоҳиш дорам, ки мошенник а не ки бозиша бигзаронам, вале бозиша нагзарон. Мошенник и рақами як иша, рақами душ Баха ТВша. Муҳаммад ТВш хеле мошенник а. Нагирем билет. Хоҳишмандам, илтимос, нагирем билет. Ай ҳамин одамо. Ман 2016 бозӣ мекунам, ҳама ҳамин конкурскуно билет гирифтагиам. Ай ҳамаш чандта конкурс ки мекунам, ай ҳамаш дорам. Бозиша гузарондагия, дидагим, тамошо кардем, ҳар ҳамин бозиша вообще гузарондагӣ неста. Ина Баха ТВ 16 билет дошт, ҳазору чанд, ҳазору чандта приз дошт, анам бозира нагзаронд. Беха ТВш ҳам гузарондагӣ нестан, Муҳаммад ТВш ҳам. Ҳар ҳамин одамо бозиша гузарондагӣ нестанд. Шайтонан, мошенник анд. Нагирем билет.